ва Аллоҳ азза ва ҷал фармон медиҳад. ӯ фармон медиҳад то ки оташи ҷаҳаннамро ба ин ҷо биёранд. ӯ фармон медиҳад ба малоикаҳо то ки биёранд оташи дузахро. Тасаввур кунед. Тасаввур кунед. 70,000 лаҷом. ҳар яки он 70,000 фаришта дорад. ин 4,9 миллиард. 4,9 миллиард малоика ва онҳо меоранд оташи ҷаҳаннамро аз лаҷомаш. онҳо меоранд чӣ гунае ки ба онҳо амр шудааст. онҳо меоранд оташи дузахро. ва мо ба ин нигоҳ мекунем. мо ба ин нигоҳ мекунем. вақте ки ба оташи ҷаҳаннам партофта мешаванд он касоне ки имон наоварданд, вақте ки онҳоро мепартоянд, оташ аз ғазаб таркиданӣ мешавад. аз хашми зиёд ба таркидан меояд. Аллоҳ комил аст дар ҳама коре ки мекунад ва ӯ комил аст ҳатто дар азоб. ман чӣ гӯям ба шумо оиди оташи ҷаҳаннам? чӣ гӯям ба шумо? расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо саҳобагон буданд ва ноҳагаҳон садоеро шуниданд. ӯ гуфт: шумо инро шунидед? гуфтанд: бале о расулаллоҳ. ӯ гуфт: медонед ин чӣ буд? гуфтанд: Аллоҳ ва расулаш беҳтар медонад. ӯ гуфт: ин сангест ки партофта шуда буд ба оташи дузах 70 сол қабл ва танҳо акнун ӯ ба поёни дузах расид. танҳо акнун ба поён расид. бузург аст. 4,9 миллиард. лекин аз ҳама даҳшатнок нест. Аллоҳ азза ва ҷал ваъда кардааст ки ин оташи ҷаҳаннамро ҳатман пур мекунам. ҳатман дузахро пур мекунам. Аллоҳ ба дузах нигариста мегӯяд: пур шудӣ? яъне боз ҷой ҳаст? ва дузах ба Аллоҳ мегӯяд: чӣ, оё дигар нест? ин ҳоло хело кам аст. оё дигар иловае нест? барои ҳамин сохта шудааст дузах. барои ҳамин офарида шудааст дузах. онҳоро ба ман парто. ин ҳоло хело кам аст. сабуктарин аз ҳама сабуктарин азоб дар оташи дузах ин аст ки вақте одам рост меистад дар ду лахчаи ангишти тафсон. ӯро маҷбур мекунанд ки рост истад ва мағзи сари ӯ меҷӯшад. ва дар ин ҳолат ӯ фикр мекунад ки ба азоби мушкилтарин гирифтор аст. ӯ фикр мекунад ки ин азоби мушкилтарин аст. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: ин азоби сабуктарин аст. ба фикри шумо бо чӣ сабаб? оё намозро қазо кард? оё ба касе дурӯғ гуфт? ё ин ки суннатро рад кард? чаро гирифтор мешавем о расулаллоҳ ба ин азоби сабуктарин? ва аз ин мағзи сар меҷӯшад. Аллоҳ комил аст дар ҳама коре ки мекунад. ӯ комил аст дар офариниш, ӯ комил аст дар меҳрубонӣ ва ӯ комил аст ҳатто дар азоб. вақтро накаш. кашола надеҳ. ин имконияти туст ки ба ту дода шудааст аз Аллоҳ азза ва ҷал. ӯ туро ба ин ҷо овард. ӯ ба ту имкониятро дод. бародари ман, барнагард ба ватанат дар ҳамон вазъияте ки қарор доштӣ. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ای مؤمنان، نگاه دارید خود را و اهل عائله خود را از آتشی که
оташангези он мардумон ва сангҳо мебошанд. онҳо сӯзишвории оташи ҷаҳаннаманд. кашола надеҳ. ҳозир вақташ аст. бигзор Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло раҳм кунад ба ҳамаи мо ва бубахшад ҳамаи моро. Иншоаллоҳ. Амин.